Хоҳиш мекунам, як тараф истед. Мегӯянд, ки қотили полисони шаби гузашта шумо будед. Тири нуқрагии шумоед? Аз шумо хоҳиш мекунам. Ҳоло тафтишот давом дорад. Аз куштани ҳамкасбатон пушаймон нестед? Онҳо бародарони мананд. Ман касеро накуштаам. Муҳтарам васоити ахбори омма, он чизе ки шумо шунидед, ин барномаи ҳамарӯзаи душман аст. Илтимос, сабр кунед. Ҳақиқатро ҳамаамон мефаҳмем. Бас ҷонакам, бас, гиря накун. Шуд, шуд. Шуд, ҷонакам. Худо, ин зан куҷо шуда бошад? Хайрат, ҳамин ҷо будаед. Ба хайр аст? Чаро саросимаед? Ман бояд зуд бароям. Ба фикрам, сари йигит дар бало мондааст. Аз ӯ гумонбар шудаанд. Фотиҳро ба шумо месупорам, майлаш? Гумонбар? Охир ӯ худаш полис аст. Намедонам, ман ҳеҷ чиз намедонам. Дар ин кор муаммое ҳаст. Шояд ман лозимаш шавам. Майлаш, ман меравам. Айлин хонум, ман шуморо диданӣ будам. Имрӯз аз шумо иҷозат мехоҳам, кори зарур дорам. Иҷозат? Ягон воқеа шудааст? Бояд таъҷилан ба як ҷое равам. Майлаш. Ташаккури зиёд. Хайр. Такси! Биё, рафтем. Намеравам, кор дорам, фаҳмидед? Малика, биё, гуфтам ба ту. Бенаҳм ту ба корҳои беҳуда саргардонӣ. Аҷабо, шумо дунболи кадом кор ҳастед? Шумо равед, ман меоям. Сарде маро, сарде гуфтам, сарде! Ой, ҳамшаҳрӣ! Сарде! Духтарро сарде, ба вай нарас! Сарде! Йигит, ту худ медонӣ, ки ба мисли бародарам дӯстат медорам. Агар заррае аз ин шубҳа дошта бошӣ, аз ту хафа мешавам. Медонам, сардорам, медонам. Агар ба ҷои шумо нафари дигаре мебуд, кайҳо маро шармандавор аз кор пеш карда буд. Дарунам хун гиряд ҳам, аз пурсидан шарм кунам ҳам, маҷбурам. Ба ман росташро гӯй, ту кардӣ? Сардорам, дар ҳабс пурсидан беҳтар аст аз кашидани дарди ин савол. Бигзор маро ба дор овезанд, ҷасадамро тӯъмаи сагон кунанд. Касе туро ба дор намекашад, ҳарчанд ки хоҳишмандони ин амал зиёданд. То имрӯз гардани бисёр ёғиҳоро шикастам ва хоҳам шикаст, лекин қотили бародар шудан дар хуни ман нест, сардорам. Дар сиришти мо хуни ноҳақ рехтан набуд ва нест. Ҳатто дигар хел ҳам бошад, туро ҳимоя мекунам. Донистамон, то ба охир барои ту мубориза мебарам. Ман ба ҳар коре ки даст задам, то ҳол мағлуб нагаштаам. Ту инро донистамон. Ниёзӣ, инҳоро бурда зери ташхиси ҷиддӣ қарор медиҳӣ. Кане бинем, қаблан истифода бурда шудааст? Саркомиссар, инро бо дигар ҷиноятҳои тири нуқрагӣ намуқоиса мекунам. Ҷавобаш кай тайёр мешавад? Пас аз 2 рӯз. О, дер мешавад. Ҳозир рав, худат масъул шав. Ҷавобашро то шаб интизорам. Ҳамин шаб. Маро фаҳмидӣ? Ҳама коратро як тараф гузору бо ин машғул шав. Каме душвор, лекин модоме ки масъалаи саркомиссари йигит аст, ҳатман ҳал мекунам. Барори кор. Чӣ шуд, сардорам? Йигит чӣ мегӯяд? Чӣ гӯяд? Ман накардам, мегӯяд. Рафиқ сардор, ба фикрам, ҳама чиз аён аст. Нафаре куштааст ва баъд силоҳро дар боғи йигит гӯр кардааст. Чунин далелҳо дар хазинаи рӯзнома беш аз 20,000. Агар хоҳед рафта меорам. Рано, инро рафта ба оғои Суҳа, ба падарат фаҳмон. Аз ӯ пурс, ки аз кадом сарчашма хабар гирифтааст. Чӣ кор мекунем? Намедонам. Кани Йигитро барои пурсиш барам. Ҳарчанд рӯзҳои аз ин вазнинтарро аз сар гузаронида бошем ҳам, лекин чунин бадаш набуд. Аз уф гуфтан чӣ фоида? Тамошобинони муҳтарам, оид ба қатли ду полис, ки шаби гузашта дар корхонаи гугирдбарории кӯҳна, ки ба қатл расонда шуда буданд, саркомиссари Йигит зери шубҳа Сардиҳед, қарор падар, гирифта шумо чӣ кор гумон мекунед? бардошта Дастам дар кард. Шумо чӣ кор мекунед, падар? Бо ин коратон чӣ мехоҳед? Тарбия мекунад, Малика хонум, тарбия. Беҳуда нагуфтаанд: духтаратро назанӣ, оринҷатро мегазӣ. Ту аз ҳад гузарондӣ. Бигӯ, бо он одам чӣ кор дорӣ? Ба шумо чӣ? Ман бояд равам. Йигит ба ман эҳтиёҷ дорад. Чаро ба ту эҳтиёҷ дорад? Ҳамсараш мешавӣ, дӯсташ мешавӣ. Ман боварӣ дорам, ки касе ба ӯ тӯҳмат кардааст. Чӣ хел тӯҳмат? Ӯ полисро ба қатл расондааст, рафиқонашро куштааст, бемории рӯҳӣ дорад. Полисҳо чунин беморӣ доранд. Ба бемории рӯҳӣ монанд нест. А набошад, чӣ хел аст? Ягон разили нобакор ӯро мағлуб карда натавониста, тӯҳмат кардааст, фаҳмидед? Имтиёзатро маҳдуд карда истодаи, Малика. Гапатро дониста зан. Ту чаро ба худат мекашӣ? Ё ҳамон нобакор туӣ, ё ҳамон марди разил туӣ. Яъне ман рост гуфтам, ки дар гирифтӣ. Бас аст! Ҳақ надорӣ бо ман чунин сухан гӯӣ. Гӯш кун, оғои Фаррух ва ман дар хубии ту ҳастем. Он мард Йигит як девонаи тайёр аст. Инро на танҳо мо, балки тамоми шӯъба медонад. Аз ӯ дур бош. Лабай, майлаш, Фифи, дарҳол меоям. Оғои Фаррух, Фифи омадааст, мо ба беморхона меравем. Ман ҳам мебароям, пеши Йигит бояд равам. Ҳоло ҳам Йигит мегӯед? Дигар нест Йигит. Падар, пеши роҳамро нагир, ин шаҳри роҳзанҳост, падар. Хайрӣ ба хайр аст, меҳрубонӣ робин. Бубахшед, саркомиссар, адои вазифа. Бале, вазифа. Ҳозир фурсат нест, Хайрӣ, аммо масъалаи туро дидам дар кор. Чаро, саркомиссар? Чаро ки сабаб ҳаст, сабаби хеле аҷоиб. Ту баро, моро танҳо гузор. Хуб, муҳтарам прокурор. Бубин, ин коғазро хонда имзо гузор. На мо дигар азоб кашему, на шумо. Оҳо, ман тамоман қотили ашадӣ будам ва худам бехабар. Намешавад. Агар ман ба ин коғаз имзо кунам, шумо куштори Кеннедиро ҳам ба сари ман бор мекунед. Бен Ладен ҳам дар қиёси ман тамоман бегуноҳ ҳисоб меёбад. Сардорам, ӯ чиҳо мегӯяд? Прокурор Суҳа хеле муҳобот мекунад. Оғои Суҳа далел дорад, чунки силоҳ ёфт шуд. Афсонаи тири нуқрагин ҳақиқат шуд. Акнун ҳазорҳо айбу гуноҳҳоро ба сари ӯ бор мекунанд. Амали онҳо чунин аст: арзанро гунҷиш хӯрад, шалоқро бошад бедона. Сабр мекунем, хуш сабр мекунем, мебинем. Дишаб вақти ҳодиса куҷо будӣ? Дар беморхона будам. Фотеҳ бемор буд, барои ҳамин. Ягон шоҳид ё далеле дорӣ? Дорам, ҳатто ду нафар. Яке Малика, дигараш ҳамон духтур. Набошад аслиҳа чӣ? Онҳоро аз куҷо гирифтӣ? Аз гулфурӯши ҳамсоя харидам. Вай гуфт, ки инро агар таги хок куниву об диҳӣ, вай калон шуда ҳавопаймои ҷангӣ мешавад. Барои ҳамин гирифтам. Гӯш кун, ҷавонмард, рӯбарӯят прокурори давлат истодааст. Барои ҳамин ҳам ман чунин мегӯям, зеро ман ҳам полиси давлатам ва ман ҳам тамоми умрамро бар зидди ҷинояткорони силоҳ ба даст гузаронидам. Шумо ки чунин савол додед, ман фикр кардам: прокурори кадом давлат бошед? Давлати пинҳонӣ ва ё давлати ҳақиқӣ? Кадом беморхона? Духтурро рафта биёранд. Ҳатто дафтари қайдҳоро низ зуд. Мендо, ту зуд ба беморхона рафта духтурро биёр. Майлаш, сардор. Сардор, ман равам. Хайри туист. Рафиқ сардор, ман рафта Маликаро меорам. Майлаш, рав. Фотеҳро чӣ кор кунем? Фикри ӯро кунед. Аз роҳ апай Ҳунайрро мегирам. Ӯ нигоҳ мекунад. Бисёр фикри хуб. Майлаш. Хуб, майлаш. Оғои духтур, Оҳо, салом. Киҳо ташриф овардан? Фифи хонум, хуш омаданд. Бубахшед, шуморо хабар гирифта натавонистам. Ҳеҷ гап не, оғои Айҳан. Кадом шамол шуморо ба инҷо паронд? Сардухтур оғои Айҳан, ин оғои Кабутар. Хеле мамнун. Дӯсти наздики ман. Аз ту хоҳише дорад. Марҳамат, бифармоянд. Масъала чист? Дишаб саркомиссар инҷо омада будааст. Духтуре ӯро қабул кардааст. Бале. Яъне ин саркомиссар инҷо наомадааст ва духтур ҳам ӯро надидааст. Чӣ хел? Ҳамин хел. Полис ки пурсид, духтурат ӯро надидааст. Полис? Нафаҳмидам. Яъне духтур забонқати бар дурӯғ медиҳад? Намешавад. Айҳан, бисёр гуфтӣ. Чӣ бори якум чунин ҳолатро дидӣ? Ба фикрам, хуб фаҳмидӣ. Агар фаҳманд чӣ? Охир ҳар кор қоида дорад. Дафтари сабтро пурсиданашон мумкин. Оғои Айҳан, хато накунам, ту оиладор ва соҳиби ду духтари ҷавонӣ. Ба ин масъала чӣ дахл дорад? Алоқа дорад. Дар ҳамом бо духтарҳо вақт гузарониданат мумкин. Ягон кас сабт кардааст, ягон кас филм кардааст. Мо ҳам намехоҳем, ки оилаи зебо барҳам хӯрад. Ту сабти беморхонаро нест кун, дигар сабтҳо ҳеҷ ҷо намебароянд. Майлаш, майлаш, ҳоҷати гап нест. Ман бо духтури гуфтаатон ва ба сабти компютер сару кор мегирам. Касе хизмат мекунад, албатта хизматона мегирад. Ҳамшира, духтуре ки шаби гузашта навбадор буд, даъваташ кун. Хонум Свелро? Касе ки бошад. Майлаш. Мефаҳмам, ту бар ин духтари асил, падараш ҳама шуморо бо ангушт нишон медиҳанд. Бо корманди заифи давлатӣ чӣ кор дошта бошад? Корманди давлатӣ хайр чӣ? Ба ту фаҳмонам, онҳо ҳаёти пасти онҳо мисли ахлоттудаи мост, пасандаи моро мехӯранд. Аз сагҳои занҷирбаста фарқе надоранд. Ту дағали, Фаррух. Мо барои идора кардан ва ҳукм кардани онҳо ба дунё омадаем, мефаҳмӣ? Мо сардорем, онҳо бошанд ғулом. Ба ғулом имкон додӣ, ба сарат мебарояд. По бояд по буданашро донад, ҳамин хел не? Ту беморӣ. Ин фикрҳои пастатро дигар шунидан намехоҳам. Ман то иҷозат надиҳам, касе ба ҳеҷ куҷо намеравад. Куҷо қасди рафтан дорӣ? Дастшӯӣ, агар Фаррухи қудратманд иҷозат диҳанд. Янга, янга, дастшӯӣ инҷост. Янга гуфтӣ? Чӣ хел мама ту янга? Бетарбия! Ист, ист, нагурез! Ин қадар бозӣ бас аст, Малика. Сардеҳ маро, девона, сардеҳ, сардеҳ гуфтам. Инҷо чӣ беша аст? Агар хоҳӣ, беша ҳам меравем, ба як шарт: агар духтари хуб шавӣ. Сазои ту ана ҳамин аст. Ту одам нестӣ, ту аз ҳайвон ҳам бадтарӣ, зеро зӯрат ба ман бар инҳо мерасад. Маро девона накун, Малика, қасам мехӯрам. Чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунӣ? Азоб медиҳӣ, маро мезанӣ. Чаро истодаӣ? Зан, зан, чӣ хел одам буданатро нишон деҳ. Парво накун, нишон медиҳам, фақат дар ин ҷо не. Мошинро тайёр кунед, ба хонаи беша буда меравем. Мебахшед, Сибил хонум дар куҷо бошанд? Сибил хонум? Он кас назди сардухтур рафтанд. Ана худашон омаданд. Саломат бошед. Салом алейкум, Сибил хонум, шумо ҳастед? Бале, ман. Ман саркомиссар Мемдо Ӯзюрт. Бо ман то ба шӯъба мерафтед? Натарсед, ягон чизе бад нашудааст. Танҳо шинохти шахсиятеро хоҳиш мекунам. Хуб шудааст, ҳозир меоем. Майлаш, интизор мешавам. Оҳоҳо, кабутарро бин, инҷост. Пару бола шикастааст, ки ба беморхона омадааст. Рафиқи зебоя Йигитро ки дидӣ, саломамро расон. Коратон бо йигитҳо барор намегирад. Ба ту одамҳои нимсӯхта лозим. Одами дурустро дидан бохти туст. Апа, ман бо мудир гап мезанам. Шумо Фотеҳро гиред, дар он ҷо вомехӯрем. Хайр. Марҳамат, дароед. Салом, ман Рано. Хонум Маликаро дида метавонам? Имрӯз ҷавоб гирифт. Ӯро аз куҷо метавонам пайдо кунам? Намедонам. Барои чӣ пурсидед? Бояд ҳатман ӯро бубинам. Чӣ, ягон воқеа шудааст? Бале, воқеае шудааст. Шумо рақами телефонатро ба ман диҳед, илтимос. Бубахшед, маълумоти хоси коргаронамонро ба касе дода наметавонем. Гӯш кунед, ин хеле муҳим аст. Нафари бегуноҳ ба ҳабс гирифта шудааст. Бубахшед, коре карда наметавонам. Шумо ӯро аз куҷо мешиносед? Рафиқаш ҳастед? Ин тавр бошад, шумо кияш мешавед, модараш ё роҳбараш? Ман рӯзноманигорам, бояд ӯро фавран бубинам. Илтимос мекунам, рақами телефонашро диҳед. Ба шумо намедиҳам, аммо аз телефони худам занг мезанам. Майлаш. Алло, лабай. Салом, ман Айлин хонум. Бале, Рано? Бале, бале, диҳед. Алло, Рано, гӯш мекунам. Ман ба шӯъба омада наметавонам. Наметавонам, гуфтам. Ту чӣ кор мекунӣ, девона? Ту девона шудаӣ. Худоё, маро ҳам девона кардӣ. Ту маро ба куҷо мебарӣ? Ба куҷо? Алло. Худои тавба, қатъ шуд. Гӯё касе наздаш буд. Тавба кардам. Ташаккур. Бароятон ягон хизмати дигар кунам? Не, ташаккур. Ин тавр ки бошад, хуш омадед. Хуш бошед. Дароед. Доктор Сибил хонум шумоед? Бале, ҷаноб. Кани бинем, саркомиссар Йигит рост мегӯяд? Ба хайр аст, Хайрӣ. Ба мисле ки рост гӯяд, ғамгин мегардӣ. Не, сардор, ин хел нагӯед. Йигитро чӣ хел дӯст медорам, медонед ку? Ҳоло дӯстдорият ҳамин аст. Ин ҷавонмард иддао дорад, ки шаби навбатдории шумо ба беморхона омадааст. Фарзандашро шумо ташхис кардаед. Ҳозир ба ӯ бо диққат назар карда ба мо бигӯед, ки ӯро ҳамон шаб дидаед ва ё надидаед. Ӯро пештар надидам. Чӣ хел надидӣ? Ҳамроҳам духтаре ҳам буд. Ҳатто шӯхӣ ҳам кардӣ. Ба касе монанд кардаӣ. Дар дастам кӯдак буд. Гуфте ки шуморо шаб хобидан намемонад. Як ба ёд биёр, дар дафтари сабтҳо номи Фотеҳро навиштӣ. Мана дафтари сабт. Ҳамаи исмҳои беморони 6 моҳи охир навишта шудааст. Марҳамат бинед, агар номи писаратон бошад. Ё Худо, ё Худоё. Ту чанд пул гирифтӣ? Бигӯ, бо чанд пул виҷдонатро фурӯхтӣ? Маълум ки дафтарро нав кардаед. Ҷураҷон, ис, илтиҷо мекунам, ором бош. Ё ин ки туро тарсонданд, гуфтанд ки ба он дунё мефиристем, а? Ман албатта туро меёбам ва ҳақиқатро равшан мекунам. Бубахшед, асаби дӯстамон каме хароб аст. Марҳамат, мо бароем. Ин чӣ хел кор? Қариб ба ман ҳамла кунад. Ором бошед, Сибел хонум. Агар бо духтур чунин муомила кунед, худо медонад бо гунаҳгорон чӣ хел муомила мекунед. Маро бубахшед, ба фикрам ягон нофаҳмӣ шудааст. Агар иҷоза диҳед, оғои Хайрӣ шуморо то маконатон бурда мерасонад. Намехоҳам, худам меравам. Рафиқ сардор, Маликаро наёфтам. Ба ҷои кораш рафтам, набуд. Занг задам, телефонаш қатъ шуд. Ин худаш чӣ гап? Гӯё ки касе қаблан тарҳрезӣ кардааст. Чӣ шуд, сардор? Маликаро пайдо кардед? Афсӯс, аз ӯ ҳам хабаре нест. Фикр мекунам ҳамин қадар кофист. Далелҳоро ба инобат гирифта барои тафтишоти оянда ба маҳкама равон кунед. Муҳтарам прокурор, ман накардам, мегӯям, намефаҳмед магар? Тӯҳмат аст, дом аст. Бигзор чунин бошад. Ман ҳам хурсанд мешудам. Чунин ҷавонмард набояд дар ҳабсхона бипӯсад. То рӯзи мурофиа дар маҳкамаи тафтишотӣ нигоҳ дошта мешавӣ. Метавонед баред. Ё йигит, каме дигар сабр мекунем. Дер ва ё зуд ҳақиқатро мефаҳмем. Рафиқ сардор, чӣ шуд? Оғои прокурор ба маҳкама равон кард, мисли маҳкумшуда. Ӯро баред. Ин рост аст, падар? Дар ҳақиқат ба гунаҳгор будани йигит бовар мекунед? Духтарам, ман намояндаи ҳуқуқам. Ҳама чиз равшан аст. Равшан аст. Силоҳ, шоҳид. Ду шоҳид дорам, гуфт. Якаш нишондоди ӯро рад кард, дигараш ҳаст ё нест ҳол маълум нест. Ноомади кор ин ки далели қотеъ нест. Шуморо хуб медонам, падар. Дар кори худатонро маҷбур карда истодаед. Дар зери ин кор кори дигаре хобидааст ва инро ҳар дуямон хеле хуб медонем. Одами бегуноҳро дастгир кардед. Ту аз кай боз ба ман дарси ҳуқуқ медиҳӣ ва хулосаҳои бемаънӣ мебофӣ, духтарам? Падар, ҳама дуздону нашъаҷаллобону силоҳфурӯшон озоданд. Чаро ҳамин рафтор ва эҳсосотро нисбати онҳо истифода намебаред, падар? Бигӯед. Онҳо дар пеши чашми ҳамаатон бо салобат сайру гашт мекунанд. Ҳа, гапам агар нодуруст аст, нодуруст аст, падар. Пас кани ба онҳо ҳам чунин рафтор кунед? Рано, аз ҳад гузарондӣ. Аз ҳад нагузаштам, ҳақиқатро мегӯям. Бас аст охир. Оғои соҳаб ба далелҳо такя кард. Як дақиқа. Падарам ҳам бошанд, мегӯям. Ин рафторатон нодуруст аст, падар, мефаҳмед? Рафиқи мо дар ҳабс барои мо шуда чандин бор ҳаёташро зери хатар гузоштааст. Шумо инро мефаҳмед ё не? Ин далел гунаҳгор буданро соф намекунад. Дирӯз хуб будан гуноҳи имрӯзаро пок намекунад. Одами қонунам, ба қонун итоат мекунам. Бале, дуруст гуфтед. Қонунро менигарем, лекин на барои ҳама кас. Беодобӣ дорӣ. Дигар гӯшат намекунам. Баъдтар суҳбат мекунем. Шербачаи ман, фотиҳи ман, шер танҳо мегардад. Ту шербачаӣ. Паноҳат ба худо, бачаҷон. Парво накун, писарам. Падарат бармегардад. Апаҷон, фотиҳ ба шумо амонат. Бароятон бори гарон мешаваду, аммо сабр кунед. Ин тавр нагӯй, йигит. Чӣ хел бор мешавад. Ин зебогиро бубин, болои сарам ҷо мекунам. Танҳо худо медонад, ки дубора кай мебинамаш. Ин дафъа равшание намебинам. Умедам канда шудааст. О, ҷураҷон, ноумед шайтон аст. Ту пурсабру тоқат бош. Сабру тоқат ҳам андоза дорад. Ягон ҷои ноумедӣ нест. Мо сухани охиринамонро нагуфтаем. Ту фақат каме сабр кун. Дар рақиби ин кор ки аст, ҳамашро мефаҳмем. Иншоаллоҳ, аз ҳамин ҷо ҳама якҷоя баромада як лӯбиё шӯрбо мехӯрем, а? О, сирф ба ҳамин хотир халосат мекунам. Хуш, акнун бо иҷозати ту мо меравем. Дунболи кор мешавем. Майлаш, сардорам. Ҷони падар. Бечора йигит. Фотеҳро дар оғӯшам дида, чашмонаш пур аз об шуд. Ба худо, ки худамро ба зӯр доштам. Наҷиб, чаро худо ҷазои бадкирдоронро намедиҳад? Занак, ту боз аз сари нав сар накун. Бас аст, касе ба ман афсона нахонад. Ҳамаамон медонем, ки йигит ин корро накардааст. Охир ба донистан медонему, исбот карда наметавонем. Инҷо наистед, рафта гунаҳкорро кобеду ёбед. Занак, забонамро нахорон. Магар ту намедонӣ, ки худо меҳрубон аст? Рав, ба хона рав. Бирав, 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 тезтар бирав. Майлаш, ман меравам. Бо иҷозати шумо, ба ҷои корам бояд равам. Хайр. Ёдам омад. Чӣ, ба хайр аст? Кабутар ва Фифӣ ҳамин саҳар дар ҷои кори Сибел буданд. Яъне чӣ хел? Чӣ хелаш нест, сардорам. Маълум мешавад, ки медонистанд. Фикр кардам, ки барои табобат омадаанд. Мегӯӣ, ки таҳдид кардам? Бале. Мемду, чаро ту инро ба ман барвақттар нагуфтӣ? Аз куҷо донам, ҳуш дар сарам намондааст. Бо духтур суҳбат бояд кард. Агар фаҳмонӣ, мегӯяд. Биё, зуд равем, зудтар. Хайр, фарз кардем, ки духтурро тарсонданду зани бечора маро фурӯхт, вале Малика чӣ? Ӯ чаро наменамояд? Куҷо шуд? Куҷо рафт? Ё худоё, ба доми бало афтидам. Ту метавонӣ равӣ. Бешаи гуфтаам ҳамин ҷо. Ҷонакам, ин ҷо кулбаамон. Кулбаат аз сарат монад. Илоҳӣ, ба сарат чаппа шавад. Сардеҳ маро. Охир чаро маро ба ин ҷо овардӣ? Худо ҷазоятро медиҳад. Ман дар ин деша чӣ кор мекунам? Намефаҳмам, чӣ мехоҳед? Ҳақиқатро шунидан мехоҳем. Хуш гап занед. Ҳарчи буд гуфтам, боз чӣ мехоҳед? Гӯш кунед, Сибил хонум, ба фикрам, шумо на ҳама гапи медонистагиатонро гуфтед. Дирӯз ду полиси ҷавон шаҳид шуд. Дигари бегуноҳ дар ҳабсхона. Албатта, ки гунаҳгор ёфт мешавад. Имрӯз набошад, пагоҳ ёфт мешавад. Агар ки ба мо дурӯғ гуфта бошед, пас дурӯғгӯиятон фош мешавад. Дар бардурӯғ шоҳид шудан, доғдор кардани пурсиш, туҳмат ва ғайраҳо хеле сол мегиред. Инро дониста бошед. Яъне дар ҳабсхона ба нафақа мебароед? Чӣ хел ҳабс? Бале, шоҳидони дурӯғгӯро дар он будаҳо дӯст намедорам. Ба ман бошад, ҳозир хушрӯякак ҳақиқатро мегӯед. Натарсед, касе шуморо коре карда наметавонад. Мегӯям, аммо аз ман нашунидаед. Сардухтури мо шахси бад аст, бо одамони бад ҳамкорӣ мекунад. Имрӯз маро ба утоқаш ҷеғ зад, вазъиятро фаҳмонд. Аввал нахостам. Дар ҳаққат гузориш менависам, дипломатро аз дастат мегирам, гуфт. Маҷбур шудам. Яъне шумо гуфтаниед, ки онҳо маро нест мекунанд. Ман кӯдаки майда дорам, маро мекушанд. Мақсади мо аз шумо баёноти расмӣ гирифтан нест, танҳо ҳақиқатро донистан мехоҳем. Яъне Йигит Гундузалп дишаб назди шумо буд. Бале, бо як зани зебое буд. Илтимос, нафаҳманд, ки ман бо шумо гап задам. Хавотир нашавед, касе намедонад. Лекин шумо модаред, ҳаминро ба кӯдакатон дарс диҳед, ки одам онест, ки ҷонаш дар хатар бошад ҳам бояд ҳақиқатро гӯяд. Худоё, Худоё, ман аз ту бар ин девона безорам. Дасти ифлосатро аз дастам гир. Вақти қаҳрат Гир боз ҳам гуфтам. зеботар мешавӣ. Роҳ гард. Сарде Роҳ маро. гард. Сарде гуфтам. Роҳ гард. Сарде. Роҳ гард. Сарде. Сарде гуфтам маро. Чаро маро ба инҷо овардӣ, ҳайвон? Барои таку танҳо будан. Кани рӯи хунукатро аз назарам дафт кун. Ин амалатро одам дуздӣ Ҳар мегӯям. чӣ ки мегӯӣ бигӯ. Одати кӯҳна зинда кардем. Бисёр ноз кардӣ. Шин. Ман дар инҷо коре карда наметавонам. Нафароне ки лоиқи ҷазоянд дар озодиянд. Боварам намеояд, боварам намеояд. Охир девона мешавам. Сардорам, хабари наве ҳаст? Духтурро ба гап даровардед. Эътироф кард, дурӯғ гуфтааст. Кабутару Фифӣ сардухтурро таҳдид карданд. Маълум мешавад, ки акнун ба ман бовар мекунед. Чиҳо мегӯӣ, Ҷураҷон? Ҳамеша боварӣ дорем. Агар дар паси ҳамин ҳодиса Фаррух набошад, пас ман Наҷиб нестам. Аз ин ҷо бароям. Агар ҷазояшонро надиҳам, йигит набошам. Ҷураҷон, аз ин ҷо аввал баро. Ҳисобашонро якҷоя дида мебароем. Дар аввал як ба худ биёем. Акнун медонем, ки паси ин кор Фаррух аст. Аммо чаро ва ин корро кард? Таҳсину Акифро кӣ даъват карда будааст? Агар шинос намебуд, инҳо намерафтанд. Яъне нафаре аз худамон. Кӣ бошад? Ором шавед, илтимос, ором шавед. Ҳозир ҳамааш ҳал мешавад. Гуфтам ку, ором бошед. Илтимос мекунам, ором бошед. Илтимос, ором шавед. Гуфтам ку. Худаш чӣ гап? Дар куҷост қотили шавҳарам? Дар Хуб, куҷост? фаҳмо шуд. Шумо озод. Итоат. Қотили шавҳарамро Гӯш нишон кунед. диҳед ба ман. Бо ҳамин роҳрав рост равед, баъд ба дасти чап гардед. Майлаш, ташаккур. Валлоҳ, дидам, баробар акай Таҳсинро дӯст доштам. Ҳайф шуд. Ман ба шумо гӯям, ки кӣ аст. Кист он? Хайрӣ. Ба худо, ман ҳам каме шубҳа доштам. Ҳайрон нестам. Гӯш кунед, ин кор шӯхӣ нест. Хоини ватан аст. Бояд мутмаин бошем. Сардорам, маро аз ҳамин ҷо бароред. Ҳамаашро исбот мекунам. Пас маълум мешавад, ки ба Таҳсин Хайрӣ занг задааст. На танҳо ин кор, ба Фаррух ҳам маълумот мефурӯшад. Ба ёд оред, дар вақти гум шудани диск Хайрӣ куҷо буд, а? Ин тавр ки бошад, Тимурро ҳам ӯ хабар додааст. Э, ту нокас! Айнан ҳамин тавр. Агар ин дуруст бошад, агар исбот шавад, шири додаи модараш аз бинияш мебарорам. Ҳозир чизеро ошкор намекунем. Қотил беҳаё! Хайрӣ, чаро ба онҳо иҷозати даромадан додӣ? Сардорам, худашон зада даромаданд. Бароред онҳоро. Дастонат Песар, барор онҳоро. Бароед аз ин ҷо, бароед. Мегӯям, бароред занҳоро. Шикананд. Худоё, худовандо. Дидед, анга чӣ хел қотили акаи Таҳсинро муҳофизат мекунанд? Ин ташкилот пусида аст, пусида. Ҷонаш барояд, хонааш сӯзад. Ҷураҷон, чӣ фикр дорӣ? Агар бароям, медонам, ки бо Хайрӣ чӣ кор кунам. То мутмаин набошем, коре намекунем. Ҳис дигар асту бо ҳақиқат рӯбарӯ шуда кор кардан дигар. Дар тарабхона хӯрок хӯрдан нахостӣ. Акнун қаноат мекунӣ. Намехоҳам. Гурусна нестам. Дар ром кардани аспҳои ёбоӣ таҷрибаи кофӣ дорам. Кани бинем ту дар чӣ қадар вақт ром мешавӣ. Ту магар гапро намефаҳмӣ ё фаҳмидан намехоҳӣ? Аз ту нафратам меояд. Ба ман гӯш кун, чӯҷаи кабутар. Сабри ман ҳам сарҳад дорад. Ҳозир мисли мурчӯҷа калатро мегирам. Дод мезанӣ ё мекаф ё овози туро касе намешуд. Фаҳмидӣ маро? Ҳатто фикрашро ҳам накун. Маҷбурӣ лаззат надорад, аммо ҳаргиз аз ман дур ист, фаҳмидӣ? Ягон сабаби дуру истоданро намебинам. Ҳайвони беша, дасти ифлосатро аз ман дур кун, аз назарам даф шав. Инҷо биё. Малика! Кушо дарро, дарро кушо! Чаро маҳкам кардӣ? Кушо гуфтам! Даф шав гуфтам, даф шав! Маро ба ҳолам гузор, нобакори разил! Кушо гуфтам! Суда, ту дар кадом бахши донишгоҳ хондан мехоҳӣ? Ман дар ҷодаи санъат мехоҳам таҳсил кунам. Санъаткор шудан мехоҳам. Наход! Ман бошам муҳандиси ирсӣ мешавам. О, хеле оли ҷаноб! Нусхаи маро ҳам мегирӣ? Як тамон телевизор тамошо мекунем, дигаре вазифаи хонагӣ. О, хеле хуб! Ту ҷарроҳи маинаи сар шав, шояд чӣ будани ақлро фаҳмӣ. Алперен, Алперен, кане ба назди ман биё. Марҳамат, акай Наҷиб. Ой, бачаки хушрӯй, калонакак шудааст. Апатро нороҳат накун, дарс тайёр дорад. Апа, ба акай Наҷиб гуфтед? Ҳа, ба ёдам расондӣ. Наҷиб. Маошамро гирам, ҳал мекунам. Илтимос, аввал гӯш куну хир. Ки роз мехоҳад ба ту чизе гӯяд. Марҳамат, бифармоянд. Акай Наҷиб, медонед ки баъд аз вафоти Мендерес танҳо мондам. Илтимос, ин хел нагӯ. Мо инҷо чӣ мекунем? Ташаккуру, лекин бо Исра душворӣ мекашем. Дирӯз модарам занг заданд. Ба зодгоҳ биё мегӯянд. Фикр кардам ки фақат нагӯй ки меравам. Фикр мекунам ки хубтар мешавад. Ё худоё, ин аз куҷо баромад боз? Агар шумо розӣ бошед, ман ба зодгоҳам рафтан мехоҳам. Ман мекушоям. Каме сабр кун. Зуд қароратро нагӯ. Дуконат чӣ мешавад? Ман бе апаи ҳунер наметавонам, аммо апаи ҳунер бе ман метавонанд. Дада, дада, акай Мемдук омад, шуморо мепурсад. Бача, Мемдук не, Мемду, Мемду. О, ин шоҳзода аст. Хуш омадӣ, Мемду. Тинҷ аст? Сардорам, йигит оид як духтар суҳбат кард. Номаш Малика. Дар борааш чизҳои аҷиб фаҳмидам. Ё тавба, биё наист инҷо, ба дарун даро. Аз ман мешавӣ. Ман туро ба он полис намедиҳам, фаҳмидӣ маро? Аз ман мешавӣ. Рав аз инҷо, даф шав. Ту аз ман чӣ мехоҳӣ? Ишамро ба ту гуфтам. Ё аз ман мешавӣ, ё мемирӣ. Рав гуфтам, рав. Ҳоло исто, ҳоло исто. Ана ин кӯмак мекунад. Салом, шом ба хайр. Шом омадед, акай Мемдук. Бачаҳо, ба хонаи дигар гузаред. Майлаш. Нурбону, Фотиҳро хобон. Биё, Фотиҳ. Хуш, чӣ будааст ин хабари аҷиб? Сардорам, духтаре ки дар беморхона ҳамроҳи йигит буд, духтари кабутар будааст. Чӣ? Малика? Бале, худи худаш. Малика Соилу. Имрӯз кофтукоб кардам. Як ҳафта пеш аз Амрико омадааст. Чӣ гап шудааст? Барои ҳамин он духтар гум шуд. Акнун ҳама чиз равшан шуда истодааст. Лекин духтари хубе менамуд. Росташро гӯям, онҳо ба ҳам зебандаанд. Духтар хуб бошад, дигар чӣ баҳона шуда метавонад? Ба фикрам боз омад. Акнун бозии пинҳоншавакон ба охир расид. Ба хубӣ дарро накушодӣ охир. Қаҳрамро овардӣ. Ту аз ман чӣ мехоҳӣ? Аз ман чӣ мехоҳӣ? Чизе ки хостам соҳиб мешавам. Ба хубӣ ки нашуд маҷбурӣ. Дигар чора нест. Фаҳмидӣ маро? Масъалаи хайриро чӣ кор кунем? Метарсам сардорам. Агар йигит роҳ ёфта хайриро ба даст орад, барои хайри роҳи наҷот намемонад. Агар ин маротиб гурехта равад, ҳоламон хароб мешавад. Ту рафта як бин, чӣ кор дорад? Ба фикрам ҳозир худашро сарзаниш дорад. Оромаш кун. Итоат сардорам. Мемду, як дақиқа. Илтимос маро то хонаам бар. Албатта. Шаб бахайр сардор. Хабари навро шунидӣ, Мемдук? Номи ман Мемдук нею, номам Мемду. Бигӯ, чӣ хабари нав? Кӣ роз мехоҳад ба зодгоҳаш равад? Ҷои ҳайрон шудан нест. Ҳаёти танҳоӣ душвор аст. Ҳама мисли ту шуда наметавонад. Чӣ гуфтан мехоҳӣ, Мемду? Ту одами махсус ҳастӣ, ин масъалаи дигар. Дигар чӣ гӯям? Ӯ албатта худашро танҳо ҳис мекунад. Чӣ, магар ман худамро танҳо ҳис намекунам? Ту, ман, йигит, ҳамамон дар ҳамин ҳолем. Танҳоӣ душвор аст. Инсон ҳамеша дар такопӯ аст ва мехоҳад бо касе дарди дил кунад. Танҳоӣ душвор аст. Бале. Ту бо чӣ кор машғулӣ? Охир ман ба ки дар кор? Маошам хеле кам. На рӯз дораму на шаб. Кӣ мехоҳад ба ман бар ин касе ба шавҳар барояд? Хайр, зиндагӣ. Дар асл ту шахси ботавозӯ ҳастӣ. Имрӯз шоҳиди ҳамин будам. Ташаккур. Малика, гурехта наметавонӣ. Ягон ҷо намеравӣ. Бало занад охир, зудтар. Худоё, мадад кун. Малика, гурехта наметавонӣ. Малика! Ҷӯраҷон, чӣ хеле? Хуб ҳастӣ? Ту магар рухсатӣ намегирӣ? Алҳол не, ҳоло корам хеле бисёр аст. Ба сархорӣ ҳам дастам намерасад. Ҳоли мо медоневу. Хабари баде овардам. Бисёр хуб, ҷояш ҳам муносиб. Афтодаро пой бизан, бизан! Духтаре ки бо ту буд. Кадом духтар? Малика. Духтари кабутар будааст. Ту чиҳо мегӯӣ? Ба худо чунин аст. Гӯӣ ки боз дар биёбони беоб афтидем? Барои ҳамин бедарак шуд, а? Гӯш кун, ҷӯраҷон, бо духтар чӣ муносибат дорӣ? Ягон муносибате нест. Ба фикрам духтари бад набуд. Бо Фотеҳ хеле меҳрубон буд. Ҷӯраҷон, фикр мекунам чизе намесӯзад. Ман кайҳо мисли чӯби хушк сӯхтам, дӯстам. Дигар ҷои сӯхтан надорам, хокистар шудам. Ҷӯраҷон, сабр кун. Андакист, ба ту хӯрок овардам. Ин чист? Сардор салом гуфт. Саломат бошанд, вале ин чист? Асбоби девор сӯрохкунӣ. Ба чӣ монанд аст? Ба сандвич? Сандвичи хунук. Аз болои ин хабар лаззат мебарӣ. Ба мурғони қафас обу дона додан кори савоб аст, дӯстам. Дарунашро махсус фармудам, махсус барои ту. Ба ман роҳи сафед, ҷураҷон. Сандвичро хӯр, гурусна намонӣ. Фаҳмидам, фаҳмидам, дӯстам. Ба мисли тӯтӣ фақат такрор мекунад: сандвич, сандвич. Хайр, фаҳмидам охир. Ё тавба. Каме сабр кун, ҳозир ҳуҷҷатҳоро гирифта меорам. Майлаш. Рафтем. Малика, духтарам, ба куҷо рафтанӣ ҳастӣ? Рафта баёнот менависам, фақат шумо пеши роҳамро нагиред. Духтарам, ин корро накун, рафтем ба хона. Сар диҳед, менависам. Бо шумо ба ҳеҷ куҷо намеравам, падар, сар диҳед, сар диҳед гуфтам. Духтарам, рӯз ба хайр, камбудӣ аст? Ба ту дахл надорад. Падару духтар суҳбат дорем. На, ба ман чунон вонамуд, ки гӯё духтарро маҷбур бурданӣ ҳастӣ. Ба ту чӣ? Духтар духтари ман аст. Духтари шумо, аммо дар ин давлат қонуну низом аст. Духтари худат ҳам бошад, пурсида мешавад, ки чаро духтарро ба мисли матоъ кашида истодаӣ. Ва чӣ хеле ки дидам, ҷанҷол буд. Ин коратон мувофиқи қонун ба мо тааллуқ дорад. Шуд. Ҳозир вақти бо ту баҳс кардан надорам. Намеравам, падар, намеравам. Дастам дард кард. Шукр кун, ки ҷонатро нагирифтам. Марҳамат, Малика хонум. Ташаккур, ҷаноб. Ту ба ҷонам задӣ. Саркомиссар Йигитро мекобам. Барои чӣ мекобӣ? Фикр мекунам, ӯро ноҳақ ҳабс карданд. Салом, сардорам. Салом. Мендо, ин хонумро назди Йигит бибар. Итоат, сардорам. Албатта мебарам. Омадам, ки ҳама чизро фаҳмонам. Ба прокурор ҳам мегӯяму дар мурофиа ҳам. Салом, сардор. Гӯш мекунам. Ба шумо хабари олие дорам. Аслиҳаи аз боғи Йигит ёфта шуда қаблан дар ҷинояти Анқара ба вуқӯъ омада истифода бурда шудааст. Хабари хеле хуш. Куҷо ин хабар хуш? Яъне Йигит ҷиноят накардааст. Туҳмат буданаш маълум шуд. Сардорам, оғои прокурорро ёфта Йигитро мебаронем. Марҳамат. Ташаккур. Ин духтар нақшаҳоямонро барбод дод. Ту чӣ хел падарӣ? Гапат ба духтарат намегузарад. Ӯ дар назди шумо. Ҷавоб нагардон. Ин Йигит чӣ дорад? Чӣ? Оғои Фаррух, ман ҳам намедонам. Маро рад карду давон давон наздаш рафт. Ин Йигит ба нохуни пои шумо намеарзад. Сардорам, куҷо шуд? Шумо баровардед? Не, Куҷо рафт? Ҳозирам инҷо буд. Гурехта бошад? Не, аз назоратхона одам гурехта наметавонад. Албатта, касе баровардааст. Зуд роҳ кардед ва атрофро бинед. Зудтар. Бачаҳо, бачаҳо, касе йигитро дидааст ё шунидааст, ки куҷо рафта бошад? Надидем, сардор. Бачаҳо, чӣ хел касе надидааст? Ба куҷо менигарем? Не, надидаем, сардор. Зуд атрофро бинед. Зудтар, тезтар. Амният хабар медиҳад. Навбати ту ҳам расид, Хайрӣ. Иншоллоҳ ба дастам меафтӣ. Сардорам, боз ба пеши Хайрӣ нарафта бошад? Аниқ ҳамон ҷо рафтааст. Кист дар ин соат? Тавба, ҳоло соат 8 аст, 8. Алло? Хайрӣ, маро гӯш кун. Йигит аз назоратхона гурехтааст. Мумкин назди ту ояд. Чӣ? Саркомиссар Йигит гурехтааст? Чаро назди ман меояд? Ба ту гап доштааст. Аз хона набаро, мо дар роҳ омада истодаем. Биёед, рафтем. Ин аҳмақ чаро назди ман меояд? Чӣ кор бояд кард? Пардаат зебо будааст, Хайрӣ. Кафанат мешавад. Сардорам, иншоаллоҳ ҳеҷ воқеа нашуда мерасем. Қариб ки расидем. Сардор, ман чизеро нафаҳмидам. Саркомиссари Йигит чаро назди Хайрӣ меравад? Баъд мефаҳмонам, Ниёзӣ. Сардор, ба ин тараф. Оғои Фаррух, ман Хайрӣ. Йигит аз назоратхона гурехтааст. Аз паси ман аст. Намедонам. Агар маро ягон коре кунад, яке маро кушад. Ака, Наҷиб сардорам омад. Онҳоро гусел карда меоям. Ҳозир телефонамро хомӯш мекунам. Хайрӣ, хуб ҳастӣ? Ягон кас назад наомад? Ман хубам, сардор, ҳеҷ гап нест. Шукри Худо. Биё туро ба шӯъба барем. Ҳе тавба, саркомиссар, шумо нодуруст фаҳмидед. Саркомиссар Йигит бо ман чӣ кор дорад? Бояд назди язнам равам, баъд меоям. Ту худ мутмаинӣ? Баъд ба сарат бало наояд? Не, не, ҳеҷ гап нест. Майлаш, худат медонӣ. То дидан. Эҳтиёт бош, Хайрӣ. Хуб, майлаш. То дидан. Бо донистани калима ва вожаҳои зиёд суҳбати шумо шуниданӣ хоҳад буд. Вожаномаи электронӣ аз тақдимоти маркази продюсерии ҳамсадо. Барномаи электронии вожанома бо 4 забон: тоҷикӣ, русӣ, англисӣ ва туркӣ. Осон ва қулай барои тарҷумонҳо, муҳассилин ва кормандони корхонаву идораву муассисаҳо. Бо истифодаи ин вожанома, ки бештар аз 103 000 калима дорад, шумо калимаи заруриятонро дар як сония пайдо мекунед. Барномаи электронии вожаномаро шумо метавонед аз дилхоҳ мағозаи фурӯши дискҳо пурсон шавед. Телефонҳо барои маълумот: 907 59 28 28, 907 79 28 28. Якҷоя барои ғанӣ гардондани бунёди луғавӣ ва барои ҳамсадо будан кор хоҳем кард. Ҳамсадо, ҳамсадои дили шумо. Малахҳо париданд. Хайри аҳмақ, боз ту нақшам бозӣ мекунӣ, а? Аҳмақ, ин мақолро ман бояд гӯям. Саркомиссар? Худи худаш. Шумо аз куҷо баромадед? Боварат намеояд, ки ман дар рӯбарӯят истодам. Малика, чӣ гап шуд? Аз ин хона меравам, аниқтараш инҷоро тарк мекунам. Ягон ҷо намеравӣ. Меравам, падар. Дишаб шумо дар куҷо будед? Дар куҷо будед, падар? Намефаҳмам, ки шумо чӣ хел падар ҳастед, чӣ хел одам ҳастед. Чӣ шуд? Чиҳо мегӯӣ? Он разил маро дуздид. Ба ғайр аз ин ба ман дар афтоданӣ буд. Шумо инро мефаҳмед ё не? Фаррух, духтарам туро хурсанд карданӣ буд. Ӯ кори нодуруст намекунад. Чаро механдед, падар? Ба духтаратон дар афтоду шумо механдед. Ба ҳамаатон нафрат дорам, ба тарзи зиндагиатон ҳам нафрат дорам. Малика, Малика, ист. Духтарам, ту нодуруст фаҳмидӣ. Малика, духтарам, ист, мегӯям, нарав. Дастамро куҷо сар меравӣ? диҳед. Сар Ист, диҳед, падар. гуфтам. Агар аз хона равӣ, дигар барнагард ва ҳатто чизе бароят намедиҳам. Гурусна мемонӣ, гадо мешавӣ. Яъне худамро ба оғӯши Фаррух партоям, ҳама чизро медиҳед, ҳа? Ҳайфи шумо бар ин, падар. Беҳуда нагӯ, ба хона даро. Куҷо меравӣ? Наздикӣ меравӣ? Аз оне ки бо шумо дар як хона мемонам, беҳтараш ки танҳо бошам. Ака, илтимос накун, ака. Чӣ кор мекунӣ, ака? Акаҷон, назан, илтиҷо мекунам, ака. Магар намебинӣ, ки соати ҷазоят фаро расидааст? Илтимос накун, ака. Чӣ ки хоҳӣ мегӯям, ака. Маро сар де, илтиҷо мекунам. Ту чӣ хоҳиш дорӣ, Хайрӣ? Бароят ягон зиёфат фармоям магар? А? Гап зан! Гап зан мегӯям! Чӣ мехоҳӣ? Гап зан! Чӣ мехӯрӣ? Гап зан, хоин! Чӣ мехӯрӣ? Гап зан! Ака, чиро донистан мехоҳӣ, пурс, ака. Ҳамаашро мегӯям. Дигар дурӯғ гуфтанат суде надорад. Ман ҳама чизро медонам, Хайрӣ. Ту чӣ хел Темурро фурӯхтӣ? Таҳсину Акифро ту даъват кардӣ. Ту! Гуфт, ки мепаронам, аз сахт тарсидам. Даъват кун, гуфт, маҷбур шудам. Ака, сар де, сарам чарх зад, ака. Хоини аҳмақ! Гӯш кун ба ман! Ба ман нигоҳ кун, Хайрӣ. Се полис аз дасти ту ҳалок шуд. Гумон кардӣ, ки ошкор намешавад. Аҷал дар гиребонат чанг задааст. Фаҳмидӣ маро? Ҳа? Ака, ба худо, ман намедонистам, ки онҳоро мекушанд, ака. Агар барои куштан намебуд, пас барои чӣ даъват карданд? Барои бозии шоҳмот? Ҳа? Барои шоҳмотбозӣ магар даъват мекунад? Аҳмақ! Хоини разил! Гап Ака, зан! чӣ донам, бубахш маро. Намедонистам, ака. Хайрӣ, дигар чизе муҳим нест. Дар ин дунё ҳисоби ману ту баробар, лекин дар он дунё онҳо бо ту ҳисобу китоб мекунанд. Ана ин барои Темур. Ӯ шуморо чашми дидан надорад. Барои ҳамин дар боғатон силоҳро гӯр кард. Хуб, ана инаш барои Таҳсин. Малика, Малика гуфтани як духтар аст. Фаррух ӯро бо шумо дида девона шудааст. Ака, маро сар диҳед. Хайрӣ, ана ин барои Акиф. Хайрӣ, ба чашмонам нигар. Рост ба чашмонам нигоҳ кун. Ин аз номи фарзандони шаҳидшудагон. Ака, ман ба фарзандони шаҳид шудагон чӣ алоқа дорам? Чӣ кунам, Хайрӣ? Чӣ кунам? Алҳол дар дасти ман туӣ. Ҳоли ҳозир дар дасти ман фақат туӣ. Ман ҳам бояд аз ягон кас ҳисоби китоб пурсам. Ҳатман мепурсам. Ака, ман ба шумо каллаи Фаррухро меорам. Илтимос, маро накушед, ака, илтиҷо мекунам. Хайре, каллаи ӯ бе ин ҳамазони ман аст. Аввал каллаи туро. Гап зан, гап зан, туро чӣ тавр кушам? Чӣ гуна туро кушам? Гап зан, гап зан, хоини абзал. Бигӯ, чӣ гуна туро кушам? Гап зан, гап зан, хоини разил. Ватанфурӯш. Гап зан, чӣ гуна туро кушам? Ба хотири он шаҳид шудагон чӣ гуна туро кушам? Гап зан, бигӯ, бигӯ, хоини разил, ватанфурӯш. Гап зан, гап зан мегӯям. Гап зан. Сардорам, сардорам, шукр ки омадед, маро наҷот диҳед. Сардорам, шукри Худо ки дар вақташ омадед. Йигит, фарор ӯро. Фарор, фарор маро. Ором шав, ором шав, Хайрӣ, ором бош. ҳоло бо ин корат мебинӣ, дар назди қонун ҷавоб хоҳӣ дод. Сардорам, дидед бо ман чӣ корҳо кард? Дастгир кунед, аз назоратхона ҳам гурехтааст. Бисёр ҷасти малахак, охир ба дасти малахак. Ҷӯраҷон, сандвичатро хӯрде, ош шавад. Ташаккур, дӯстам. Маълум мешавад, ки бо ман бозӣ кардед. Шуморо чашми дидан надорад. Барои ҳамин дар вақт бо силоҳро гур кард. Сардорам, ба ман наздик нашав, наздик нашав, наздик нашав, гуфтам, саги фурӯхта шуда. Саркомиссар Мемду, ақаллан шумо гӯш кунед. Ман он рӯбоҳи хиёнаткореро, ки рафиқонамро сӯи марг бурдааст, гӯш намекунам. Ниёзӣ, ака, шумо маро фаҳмед. Маро таҳдид кардан, охир ҷонамро халос кардам, илоҷ надоштам. Ба зону зан, Хайрӣ. Ака, чӣ кор мекунед? Ба зону! Сардорам, амр диҳед ин шағолро ба мағокаш равона кунам. Сардорам, раҳм кунед, марҳамат кунед. Ҳомиён. Филм дар маркази продюсерии Ҳамсадо аз туркӣ ба тоҷикӣ гардонида шуд. Коргардон ва муҳаррир Ғаюр Ашури Растагон, муҳандиси сабти овоз ва танзим Латифи Завурбек, тарҷумон Илҳоми Зуҳуриён, роҳбари гурӯҳи эҷодӣ Фарҳоди Сафар, продюсер Комилҷони Сафар. Ба нақшҳо овоз доданд Фирӯзи Умар, Ортиқи Қодир, Нозими Мелик, Малоҳатбону, Нисои Муҳаммадҷон, Султонмуроди Бобомурод, Шӯҳрати Раҳматуллоҳ, Давлати Убайдуллоҳ, Назирмали Мусо, Дилравобону, Салоҳиддини Шукур, Зуҳрабону, Фурқат, Меҳринисо, Хушнуд ва дигарон.